Ассалому алайкум, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Дӯстони азизи ман, имрӯз аллакай дуюм ё сеюм рӯзи зимистонай. Ҳама тайёрӣ ба зимистон, мо тайёрӣ ба кушодашавии ширкати Атомӣ. Дӯсто, дӯстони азиз, касоне ки мехоҳед дар ширкати Атомӣ кор кунед, ай ҳозир метавонед биёед, регистрация шавед. Кор беҳад осонай дар ин ширкат, вақти зиёда намегирад, пули зиёд расход намекунем, просто медроен, регистрация мешавем, 6 моҳ ждать мекунем, кай чи ягон чи дар кор шуд, дар давоми 6 моҳ як бор мехарем ва соҳиби ойлик мешавед. Ду кас обязательно регистрация кардан дар кор. Боз спонсорҳое ҳастанд, ки я линияи шуморо мебаранд, ёрдам мекунанд. Ана барои ҳамин рақамҳои рӯи экранда бинависед, оиди кор мефаҳмонем, пушаймон намешавед. Кори нағз, осон, дар Тоҷикистон ҳозир ҳуй мешавад. Ойликора ҳар ҳафта рӯзи сешанбе мегирем. Ина, духтаро, нигоҳ кунед, ҳар рӯзи сешанбе мегзара ойлик. Нем значокҳои зард, мои вознаграждения. Рӯзи ҳафтуму 22-юм премия барои мастерство. Ҳамагӣ, нигоҳ кунед, дар як моҳ, ай 7 ноябр то 7 декабр, 202 000 рубл. Ба сомонӣ агар бигардонем, чанд? Ба доллар 2167 доллар. Хай, на 2000 доллар. Барои ҳамин агарам халиф маъқулатон, рақамҳои рӯи экранда бинависед, шумо дар оиди кор пурра мефаҳмонем. Дӯстои азизира бинен, чимчиқо рафта. Дар иҷа тайёрӣ ба соли нав опер када. Чо шавай, телефони ма дар рӯз нишон додиса. Тоба, ҳа, гуфта, ҳама тайёрӣ ба соли нав. Соли нав 2024 соли аждаҳор будай. Ин соли удачный мешава, иншоллоҳ, соли беҳтарин мешава. Ҳар каса ки чанга фаромаш дута тамошобино иҷози аввал сторис мешава ба худа, барои ки уже рава мехӯранд, ҳар кас айхча гира. Ана, тамошобинои азиз, ана хеле чизако заказ кардем. В гостях у Манижи. Ма худамда торти Наполеон. Раҳмоналӣ, барои чӣ морковный торт выбор кардем шумо? Реально морковка дорам. Реально савзӣ Баъд дорад. Чиза ти тали гуфти, мара гирифтӣ? Худат гуфти, мада ана. Макарони ма гуфтам тура. Морковка савзӣ. Морковка дорем. Ма гуфтам, ки ту мехӯри ҳамира, гуфти: «Ҳо, ма мехӯрам». Мада ай ҳамин ҳамин гуфти. Ҳама қимат ҳами досисум. Охир на ки ҳамтари кадомам қимат нет. Се дона шоколад в клубнике, баъд не эклер манижа. 10 рӯз медори ку. Бо духтаракои хушрума гапзаншам, смс биёӣ сар мешавад. Духтарако, шумо медонед, ма чанд рӯз видео накардам. Видеокуниам ами ранги ами, медонед, кори чӣ мегӯянд, творческая работа ко, ана мотивация ё ки намедонам, илҳомот набошад, ту наметавонӣ кард. Агар ҳазор бор бинависанд, ки рекламаи мо куҷо шид, ана ма вообще натонистестам. Чанд рӯз шуд гриппом, баъди и туй пуй бо грипп шудам, ба зур офис мерам, миём, наметавонам ма корма сари вақт кунам, бовар кунем. Боз кафе омадагим, инҷо Манижа рекламаи Атомӣ дорад, апай Гулҷаҳона. Ягон сум важме ма вообще монтаж накардам, бегаҳ шуда. Уже баъди соати 11-и Тоҷикистон видеоро пардой, просмотр намегирад, духтаро. Так что положение мада бидрое, мада илҳоми видео монтажкунӣ наомадестай. Агар ман мехоҳам тез ай рекламаҳои ҳама халос шавам. Просто касал, грипп, сарм дар мекунам, бовар мекунӣ, маҷбурӣ мехезам, мерам, бо мегардам, миём, барое ки ягон чиза намеованда офис ё ки регистрацияҳои тозаонда ма ҳатман дар корум. Агар не, чизо намебуд, як моҳ отпуск хоб мерафтам. Ана ирӯз, дӯсто, 6 декабра, ҳафтум пага то соли нава камакак вақти дигамон. Шумо медонед, ки ман Москва намерам. Ҳозир як дига варианта дидестем, мумкин ки ман ҳамҷая посольство, ҳамҷая пулома гирам. Ҳозира ба сомонӣ ман ҳисоб кардам, 89 000 сомонӣ ман кор кардагим дар 6 моҳ, 89 000. Ман ира нотарсида метавонам гуфта, мақсад, блогерон наметавонанд рост ойликошона бигӯям, барое ки налог, вақте ту дар Атомӣ кор мекунӣ, автоматически налогта мегиранд. Барои мин, духтарои, пулаора бигирам, ашмода нишон метем, ки чӣ кор мекунем. Ана камтарак ми тез кушода шава баъди соли нав, ами доставка беҳад вазмин мо ғалтиста, а так коромон зур рафтеста. Духтаро, дар самти кор ма просто довольнаем. Ма ай результати худам 100% довольнем. Ма вообще 25 фоизи ҳамин кора тасаввур намекардам, ки ай уҳдаш ман мебуром. Лекин дар ин мобайн ҳамин занакҳои хонашин ки буромадан, ман гуфтум, эҳе, бес ки ман метавонам. Баъд дар радифи ма шиносои ман буромаданд, ҳозир хеш таборои ма. Аввал ман апай калони ма регистрация кардагим, ҳозир полумастерай, мастер продажам меша ирӯз пага. Баъд хоҳарма регистрация кардам, шавҳарма, бачама, ҳозир очаи манижам регистрация кардагим. Худо хоҳад, Тоҷикистон дар ҳуй ҳама ё ойлик мегирад. Дӯстони азиз, инамира дар танаи ман мекунам. Пай хусусияти хушрӯ. Амира чанд сум харидим? Айра 599 сум, 600 сум харида будем, духтаро. Ана ҳозир и 299 сум шида. Не ки сезонаш уже тамом шудаги. Ира нимҷо хунукӣ шидеста, ира дига уже намепӯша. Дӯстони азиз, мо хонаи очам омадем хабаргирӣ ва ай ис қати анушем. Чӣ кардестем? Будав, чӣ мега? Мусорка бигӣ, мусорора баре мегаям. Биби, духтаро, мастер продажи корейской компании Атоми попушиш даридай. Вот как-то так, дидистен? И попушира где-то ман 2 моҳ пӯшидум, ҳар рӯз, постоянно, барое ки удобный буд. Як рӯзам ха туфли почама зада иста буд, аме корун ай ҳафтахтар фуромадум, ки уҷа ҷои чи буда, попушиҳо дар замин рехта, дар арварам не, дар замин. Баъд гуфт, ки чи, чанд сум? Гуфтум, бахали 75 сум. Резко гирифтум, попушима кашидум, ира дар почам андохтум. Ана 70 сум меша. Ман ёд гирифтагим ку ай Раҳмонали савдо кунира. 70 сум меша? Гуфтум, хали ҳо, мешава. 70 сум додум, ша попушира гирифтум, пӯшидум. Ҳама ха дига ин мада маъқул шуд. Ини подошваш ку, дӯстои азиз, сиёҳ буд, сафед шуд, дидестен? Баъд, короче, сеюм рӯз ҳамин намебурам, ки тақ мега, мекана клеёш, уже выход нестай, ки та обратно хона рави. Ай сар дига чӣ пӯши? Резко корвон дада, амира будузаем. Гуфтум, чанд сум мешава? 10 сум, 20 сум будам. Хали ба фаромарз гирифт, оварчон, дар салон шиштум. Ҳама хе ё 2 моҳ шаву рӯз ман ёра пӯшидам. Куҷо шуд? Анаш мусоркара овардиста бибира. Ана 2 моҳ шаву рӯз пӯшидестам. Беҳад удобный, хушрӯ буд. Ман я размер майда гирифтагим, да, 39, бояд 40 мегирифтам. Ва инак ҳамин рӯз яке мебинам, ва ира бинем, гуфтам, инҷаш хали шидай. Ба вай кардем. Ҳозир ануша гуфтам, ки биё бирем, ака ман ягон ҷоя попушӣ гирам, барое ки пагаҳ уже дига наметавонад ба рӯи дунё биромада. Клей шидагиай, духта шидагиай ва умраш ба охир расид. Не ки нағз, 70 сум, агар 20 сум да духта бошум, 90 сум да 2 моҳ ба ира пӯшидагӣ, мепопушира 90 сум да. А мисол, туи фарда да туфли харидум та 350 сум, 10 минут дар он ресторан пучон айсиш дар мекуна, усиш вале кашидам, дар онҷо партифтаги. Ана кроссовки, о, не ки ман кроссовки хеле нағз медидум. Чанд қашида ку, ман бо стил маҳаллиш кардастам ку. Ана бо чизои хеле харидан дар кор. Хай, худо хост, мерем. Соат чанд боша? Соат дар Душанбе Ман налог мана 16. 16 нест, 17 рай. 16:56 дақиқа. 16:56 дақиқа. Налог ирӯз чандума, духтаро? Ҳаштум. Ҳаштум можно на расслабоне гулять то 15-ума. 14 меша, баъд аёди хосият мераса, налог, картаи Амонатбанк кор намекуна. Бояд равма картои Амонатбанк асос кунам, барое ки аю телефон даи телефон гузаронӣ кор намекуна ва налога спорум. Анам ха, дӯсто.